21 июл дар доираи сафари давлатӣ ба Муғулистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Улан-Батор аз осорхонаи миллии таърихии ин кишвар боздид намуданд. Пас аз боздид аз осорхонаи миллии Муғулистон президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар китоби меҳмонони олимақом соядаст гузоштанд. 21 июл дар доираи сафари давлатӣ ба Муғулистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Улан-Батор аз осорхонаи миллии таърихии ин кишвар боздид намуданд. Ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки осорхонаи миллӣ 11 октябри соли 2022 дар маркази шаҳри Улан-Батор ифтитоҳ гардид. дар осорхона китобхонаи илмӣ бо 6000 ҷилд китоб мавҷуд аст. бинои осорхона 9 ошона буда, дар 8 ошонаи он толорҳои мавзӯӣ мавҷуд аст. дар ошонаҳои поёнӣ намоишгоҳҳо дар бораи халқҳои қадимие, ки дар Муғулистон сукунат доштанд, ҷойгиранд. осорхона як маркази бузурги тадқиқотиро мемонад, зеро зиёда аз 10400 намоишгоҳи фарҳангӣ дорад. дар байни онҳо ашёи антиқа ва бостоншиносии тааллуқ ба асри 13 мавҷуд аст. зимни шиносоӣ бо дастхатҳои бо алифбои бостонии муғулӣ навишташуда, роҳбалади осорхона аз ҷумла иттилоъ дод, ки ин хатро муғулҳои бостонӣ аз хатти тоисломии суғдиён қабул намуданд. ба иттилои мутахассисон, алифбои суғдиёни бостонӣ бо хатти замони Куруши Кабир аз ҷумла бо он хатте ки эъломияи машҳури ин шоҳаншоҳи эронзамини қадим навишта шудааст, шабоҳати наздик дорад. пас аз боздид аз осорхонаи миллии Муғулистон, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар китоби меҳмонони олимақом соядаст гузоштанд.